матлуба Раҳимова ҳам ҳоҷи бибӣ шудааст. Хабар доред? Овозааст ки матлубаро Фарзонаи Хуршед ба зиёрати хонаи худо фиристодааст. ва бо чашмони ҳавзи об ба мардум дуо медиҳад. Я бор дига салом алайкум бародаро. Хеле ки барои граница гузаштан мо акай бахара ба шумо тавсия медодем. Бародаро, ҳозир ин ҳамин рақамое ки дар рӯи экран дидесен, занг бизанед. Ҳар рӯза сафар дорад 500 рубл айноми канали мо кадоме ки мерава скидка карда мешава. Бародари ба бовария мошиноша хай дидагӣ бидем, мошинои замонавӣ бе ягон камбудӣ ду ташаффур дора. ҳар рӯза сафар марҳава ин ҳамин рақамҳо да занг. матлуба Раҳимова ҳам ҳоҷи бибӣ шудааст. Хабар доред? матлуба Раҳимова овозхони ансамбли овозадори Фалаки назди Кумитаи телевизион ва радиои Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳафтаи қаблӣ номи ҳоҷи бибӣ гаштанро ба худ унвон дода ҳамаро ба ҳайрат гузошт. Дар як навори кӯтоҳ баръало дида мешавад ки матлуба Раҳимова дар зиёрати хонаи худо қарор дорад ва бо чашмони ҳавзи об ба мардум дуо медиҳад. яқин гуфтан ба маврид аст ки матлуба Раҳимова низ ҳоҷи бибӣ гашт ва дар ҷое дарҷ накардааст ки саҳнаро ба тамом тарк мекунад ва ё касбашро идома медиҳад. Мардум дар ин бора андешаҳои гуногун доранд. гурӯҳи аввал иброз медоранд ки матлуба дар ҳақиқат ҳоҷи бибӣ шуд ва дигар саҳна намебарояд. мо интизор мешавем ки худи сароянда чӣ қарор мебарорад. агар дар асл негарем, зиндагии сарояндагон аз пушти тӯю маъракаҳо ва ҷашну хурсандиҳост. агар онҳо ҳоҷӣ ва ё ҳоҷи бибӣ гарданд, зиндагиашонро чӣ гуна пеш мебурда бошанд? матлуба дар кишвари мо маҳбубияти хосаро соҳиб гашт, зеро ширин месарояд. эълон корейскии компания аниқтара ширкати атомӣ кори сердаромадро пешниҳод мекунад. дар 6 моҳ 2 маротиба хариди борҳояшро мекунеду халос. хароҷот хеле арзон буда, даромади калон шуморо дар назар аст. мисли дигар ширкатҳо ҳамарӯза молҳоро дархост намекунеду, худатонро пеши ҳама гарданкаш наменамоед. танҳо дар 6 моҳ ҳамагӣ 2 бор харидорӣ мекунеду, 2 одам зери дасти худ аъзо менамоед. фаромӯш насӯзед ки шумо дар званиятон меистед ва балои шумо низ намесӯзаду маош ҳамеша ба дасти шумо омадан мегирад. ширкат фаъол будани шуморо ба назар гирифта маоши шуморо 10 чанд баланд мебардорад. ҳар чӣ пеш аъзои ин ширкат гардед, бурди шумо хоҳад гашт. занони тоҷики мо аллакай сари вақт аъзо шуда маоши хуб гирифта истодаанд. шумо низ дер накунед. тарзи фаҳмонидани пурраи корро занг занед, ба шумо мефаҳмонем. рақамҳо дар рӯи экран.
ва оҳангҳои дилнишин низ дорад. бо хоҳиши худ ва ё хоҳиши дигар нафар ӯ пешаи худро тарк мекунад, то ҳол бароямон норавшан аст. овоз аст ки матлубаро фарзонаи хуршед ба зиёрати хонаи худо фиристодааст. боз дигаре ҳадс мезанад ки матлуба бо маблағгузории як зани хайрхоҳ ин тасмимро пеша кардааст. муайян ва дақиқ нест ки матлуба бо пешниҳоди ки рӯй ба сӯи хонаи худо овард ва унвони ҳоҷибибӣ гаштанро ба худ соҳиб гашт. назари шумо тамошобинон дар ин мавзӯъ чӣ аст? оё аз тасмими сарояндаҳои мо шумо розиед ва дар ҳақиқат ин рафторашон боиси хушҳолӣ мост ё ба қавле на шодеду на ғамгин? биёед фикру андешаҳои хешро менависем ва дар оянда низ боз кадом сарояндаро дар либоси ҳоҷигӣ дидан мехоҳед? андешаи шумо дар коммент барои мо муҳим аст. инро донистан мехоҳем.